салом алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Канали мо дар хизмати мардуми ғариб, именно дар шаҳри Екатеринбург. Дар хизмати шумо аст. Бародаро ремонт телефон бародари тоҷик аст. Дар адресаш Таганский ряд астай, яъне номери телефонаш ҳамҷа наистагай. Технически 19, дуюм ход, павилёни 110, яъне будкаи 110, технически 23. дар дарини торговый центр бутик нест, павилён аста 102, технически 23. Технически 23 дековоз аст. Дарини дековоза медуред, даруни дековозба якум этажда усто аст, усто ремонт телефон. Номери телефоншон +7 950 563 25 20. ана устои тоҷик аст. ремонт телефон, технически бутик наистагай, нами адресошай метавонед муроҷиат кунед. Марҳамат, бародари тоҷик аст. пешакӣ занг занед. шумо мехоҳед ки фаҳмед экран дора надора, заказ кардан метавонад, чӣ намуд батарея шумода дар кор аст. марҳамат, пешакӣ занг занед. ин бародарое ки ман визиткоша мегирам, пешкаши шумо мекунам, ин бародароро ман мешиносам. дар ҳамин территорияи худмон кор мекунад. чанд сола ман дар Екатеринбург кор мекунам. ҳамин бародаро тӯли 1 сол мешавад ки дар инҷа кор кардастанд. ҳай боз занг занед, пурсен охе телефонотон соз кардем, қатъи чун маслиҳат кунед, арзона қиматай, фақат барои ремонт телефон ҳамин бародар да занг занед, хутон маслиҳат кунед. қатъиш аз мо танҳо як рекламаи бепул, ҳамчун дӯстона бародарона пешкаши шумо. салом дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтем як-ду рӯз шуда анами бародара дар ҳамин ютуб гуфти гапҳо ҷо кардем, яъне наварбардорӣ кардесем визиткаи ҳамин бародара ки дар шаҳри Екатеринбург ҳамроҳи оилааш зиндагӣ мекунад. личени мекунад, удаление мекунад, протез мемонад, брикет мемонад, дандон мешинонад, дандон мекунад, ҳамаи кора мекунад. метавонед номерҳошда занг занед. инами номерошай +7 999 61 810 810, Екатеринбург, улица Техническая 19, 4 этаж, офиси 55. кадоме ки агар офиси ма пештара мара медонед, ҳамунҷа пишти ҳамун офиси мада буд. ана гаранти метад, чун чанд сол гаранти метиҳад, ака хай гарантиша худаш медона. ежедневная ҳаррӯза, короче, аз соати 9 то соати 50. заране ман шуморо мегӯям ки агар шумо хоҳед ки баъд аз кор биен, мисола личени кунед дандонотона, ё ки дандонтона биканед, ё ки пломба монед, лазерни пломба ҳам мемонад. ана шумо ба ҳамин номерҳо пешакӣ занг занед. пешаи рафтан ҳамин номерҳо да занг занед. ҳам бародар шуморо интизор мешавад, на танҳо аз соати 9 то 5, даже метавонад аз соати 6 рава, 6 саҳар, 7 саҳар рава то 7-8 бега, даже 7-8 бегара шуморо интизор мешавад. дӯстони азиз, ҳамин хабарҳо шава мо ба шумо албатта пешниҳод мекунем. ино ҳамаш барои нафароне ки дар шаҳри Екатеринбург аст. ҳатто шумо метавонед аз дигар шаҳр омада дар ҳаминҷа личени кунед бо нархи арзон. ин бародарам қатъи занш аст. занш хирургай, хичам хирургай. хита агар личени карданӣ бошӣ, мардак бошӣ, биё личени кӯ. агар занак бошӣ, беташвиш биен, заншон ҳастай, отдельно шуморо личени мекунад.